Садбарги биёбон. Зани сабукпо. Куния. 17 октябри соли 1244. фоҳишахонаҳо аз замони қадим вуҷуд дорад. ҳамчунин занҳои чун ман. лек баъзе чизҳо маро ба ҳайрат меандозад. чаро чунин рух медиҳад? одамоне ки мегӯянд гӯё сабукпоҳоро чашми дидан надоранд, танҳо корҳое анҷом медиҳанд то ба сабукпо имкони тағйири ҳаёт дода нашавад. онҳо гӯё ба мо мегуфта бошанд ки оиди ба ин андоза пас афтоданамон афсӯс мехӯранд. лек агар мо афтидаем, пас беҳтараш ҳамон ҷо бимонем. чаро ин тавр? танҳо як чизро медонам. баъзеҳо аз ранҷу азоби дигарон сарват меғундоранд ва ба онҳо писанд нест ки дар рӯи замин як нафар бадбахт кам мешавад. ба ҳар ҳол бигузор чизе ки мехоҳанд бигӯянд ва кори маъқули эшон бикунанд. ман бошам як рӯз не як рӯз ин манзили нописандро тарк хоҳам кард. субҳ бо хоҳиши гуворои шунидани гуфтори румии бузургвор бедор шудам. агар аз ин хусус ба хуҷаин занак ҳарфе гӯям, ӯ маро хандахариш месозад. аз кадом вақт боз фоҳишаҳо масҷидравак шудаанд? чеҳраи гирдаш субҳ сурх шуда хандакунон мепурсад ӯ. аз ин хотир ман дурӯғ гуфтам. вақте дарвеши бериш рафт, хуҷаин занак хеле ҳайратзада менамуд. аз ин беҳтар вақти муносиб нест. ӯ вақте парешон аст, хеле хушмуомила мегардад. пас гуфтам ки бозор рафта баъзе супоришҳоро бояд саранҷом созам. бовар кард. пас аз 9 соли заҳмати миёншикан ӯ ба ман бовар дорад. танҳо бо як шарт, гуфт вай, ҳамроҳат сезам меравад. ин маро маъюс накард. сезам бароям писанд буд. марди бузургҷусса бо ақли кӯдакона. вай то андозаи содалавҳона беҳад бо эътимоду бо виҷдон буд. бароям муаммост ки дар чунин олами бераҳмӣ вай чӣ тавр зист дорад. касе номи ҳақиқии ӯро намедонист. шояд худи ӯ низ инро надонад. мо ӯро ҳамеша сезам ном мебарем. аз сабаби дӯстдории зиёди як нави кунҷид бо номи сезам. агар нафаре аз занони бероҳа ба ҷой равон шавад, сезам ӯро ҳамроҳ аст. чун сояи беовоз. вай беҳтарин ҳамроҳ, яъне позбон нест ки ман метавонистам танҳо орзу намоям. инак мо бо роҳи пурчанг ки миёни боғот тӯл мекашид раҳсипор шудем. дар чороҳаи аввалин аз сезам хоҳиш намудам каме интизор шавад. худ миёни буттазорон қадам наҳодам. он ҷо кулворро бо либоси мардона пинҳон карда будам. либоспӯшӣ чун мардҳоро чандон кори саҳле набудааст, тавре ман мепиндоштам. лозим омад аввал қафаси синаамро бо гарданбанд сахт баста монам, то он маро ошкор насозад. пас он поҷомаи халтамонанд ва курта пӯшида дастури сурх ва саларо бастам. билохира ними чеҳраамро бо гарданбанд пӯшонда худро сайёҳи араб вонамуд сохтам. ҳине назди сезам баргаштам. аз ҳайрат як қад парид. рафтем. ҳине аз ҷояш наҷунбид, чеҳраамро кушода гуфтам ман. ҷонакам, на худ маро нашинохтӣ? ин туи Садбарги биёбон? нидо кард сезам, чун тифли тарсида кафи дасташро пеши даҳон бурд. чаро ин тавр пӯшидӣ? сирро пинҳон дошта метавонӣ? сезам бо аломати ризо сар ҷунбонд. майлаш, пичиро задам ман. мо масҷид меравем, лекин дар ин бора ба хуҷаин набояд чизе гӯӣ. сезам такон хӯрд. не, мо бозор меравем. дуруст ҷонакам, бозор бад. аввал румии бузургро гӯш мекунем. сезам тарсид. лек ман пешакӣ медонистам ки ин ҳолат бояд рух диҳад. бовар кун, ин ба ман хеле муҳим аст. агар ту розӣ шуда ба касе даҳон накушоӣ, барояд лондаи калони ҳалво харида медиҳам. ҳалво? хушнудона такрор кард сезам ва бо забон лабонашро лесида монд, гӯё ин сухан бо ширинӣ даҳонашро пур карда бошад. мо ҷониби масҷиде ки румӣ мебоист хутбаи рӯзи ҷумъаро қироат мекард раҳсипор шудем. ман дар деҳаи хурдака ки на чандон аз шаҳри Ника дур ба дунё омадаам.
модарам доим мегуфт ту дар ҷои мувофиқ тавлид ёфтаӣ, лек метарсам зери ситораи номувофиқ. замони нотинҷӣ буд. доим ҳар гуна овозаҳо паҳн мегардид. аввал ин ки салибдорон боз мегарданд. оиди бераҳмияшон дар Константинопол ҳикоятҳои зиёд шунида будем. онҳо манзилҳоро ғорат намуда, мусаввараҳои авлиё ва калисоҳоро нобуд сохтанд. сипас дар бораи тохтутози салҷуқиҳо гап сар шуд. ҳамин ки мавзӯи салҷуқиҳо каме коста шуд, гуфторҳо аз хусуси муғулҳои даҳшатафкан оғоз ёфт. номи забткорон иваз мегардид, лек тарси аз дасти истилогарон кушта шудан доим ҳузур дошт. волидони ман номпас ба насрониҳои нексириш буданд. ёддоштҳои аз ҳама аввалинам ин ёддошт аз бӯи гуворои нони навпухта буд. онҳо сарват ғондошта натавонистанд. чун тифл инро ман ҳам эҳсос мекардам, лек нодор низ маҳсуб намеёфтанд. ёддорам чӣ нигоҳе доштанд бенавоён. ҳине назди мо ҳозир шуда садақа мепурсиданд. ҳар шаб пеш аз хоб худовандро сипос мегуфтам. барои гурусна хоб нарафтанам. гӯё бо дӯсти наздикам суҳбат доштам. барҳақ он замон худованд дӯсти наздиктаринам буд. ҳине 7 сола шудам, модарам дубора ҳомила шуд. ҳоло ба қафо нигариста ба гумонам то ин муҳлат чанд маротиба кӯдакам партофта буд. лек он замон ба чизе сарфаҳм намерафтам. то дараҷае бефаҳм будам ки гоҳо аз ман пурсон мешуданд: кӯдакон аз куҷо пайдо мешаванд? посух медодам: худованд онҳоро аз хамири ширини мулоим мепазад. тифле ки худованд барои модарам муҳайё кард, аз афташ хеле калон омад, зеро шикамаш тез калону сахт гардид. модарам ба зур роҳ мегашт. момодоя гуфт ки ҷисмаш пуроб шудааст, лек дар ин касе хатар ҳис намекард. на ба модар ва на ба момодоя ба сар фикре наомад ки дар шикам на як тифл, балки 3 тост ва ҳар 3 писар. додаронам даруни модар ҷанҷол бардоштанд. яке дигареро бонаи нов буғӣ кард. вай ба нишони қасос баромадгоҳро банд карда, дуи дигарро ба олам баромадан намонд. 4 рӯз модари зорам азоби саги кӯчаро азоб кашид. шабу рӯз доду фиғонашро мешунидем, то даме хомӯш нашуд. момодоя модарамро наҷот дода натавонист. лек тамоми кори аз даст омадаро анҷом дод, то додораконамро раҳо бахшад. бо қайчӣ шиками модарамро чок намуда тифлонро берун овард. лек танҳо як нафар зинда монд. чунин буд тавлиди додари ман. падарам марги модарамро аз барояш бахшида натавонист. ҳатто ҳини ғусли таъмидаш ҳам наомад. модарам фафтид. падар бошад ба як нафари камгапу бадқавоқ табдил ёфт. аз ин ваҷҳ рӯзгори ман ҳам дигаргун шуд. падар сариштаи корро намеёфт. ба тадриҷ мизоҷони доимиро аз даст медодем. аз тарси камбағалӣ ва гадоӣ нонҳоро дар ҷойгах пинҳон мекардам. онҳо хушк ва аз истеъмол мебаромаданд, лекин аз ҳама беш додарам азоб мекашид. ба ҳар ҳол замоне ман дӯст доштаву эрка будам. додарам бошад чунин рӯзҳоро надид. хеле риққатовар буд, бо вай чунин рафтор мекунанд. дар ботин бошад шод, ҳатто сипосгузор будам ки падар ҳадафи қаҳру ғазаби хеш маро интихоб накард. афсӯс ғайрат надоштам ба ҳимояи додарам хезам. шояд корҳо бо дигар хел шакл сурат мегирифтанд ва ман сокини фоҳишахона намешудам. ояндаро пешбинӣ кардан нашояд. соли пас падарам дубора оиладор шуд. ягона тағйирот дар ҳаёти додарам он шуд ки акнун ӯро на танҳо падар, балки модарандар низ таҳқир мекард. гоҳу ногоҳ бародар аз хона ғайб мезад. ба тадриҷ ӯ бадрафтор ва дӯстони бадгӯҳар пайдо кард. бори падар ӯро қариб то нимурда шудан куфт. баъди ин ҳодиса дар ҳаёти додар тағйироти ислоҳнашаванда рух дод. дар нигоҳаш сардие эҳсос гардид ки пеш мушоҳида намешуд. ман бовар доштам ӯ нақшае ба сар дорад, лек ҳаргиз ба андешаам намеомад ки ботинан кори мудҳишеро саранҷом карданист. агар воқиф мешудам, шояд пешгирӣ мумкин буд. ҳодиса баҳорон рух дод. бори субҳгоҳон падар модарандаамро мурда дарёфтанд.
онҳо бо марги муж заҳролуд шуда буданд. чун аз ин хусус маълум гашт, дарҳол додарам гумонбар дониста шуд. пурсуҷӯҳо оғоз ва ӯ фирор кард. дигар ман ӯро надидам. ман дигар ягон одами наздик надоштам. дар манзиле ки ба машом бӯи модар мерасид, дигар ёрои зист надоштам. мадори кор дар нонвойхона намонд, зеро хотираҳо сахт азобам медод. пас қарор додам Константинопол назди холаам бевазани пир равам. он вақт ҳамагӣ 13 сол доштам. то Константинопол қарор додам бо фойтуни иҷора равам. миёни мусофирон аз ҳама хурд ман будам, ҳамчунин беҳамсафар. дар роҳ дастаи роҳзанҳо моро боздоштанд. ҳама чизро кашида гирифтанд. кулвор, сару либос, пойафзол, ашёҳои қиматбаҳо ва ҳатто ҳасиби фойтунчиро. азбаски чизе надоштам, ба эшондиҳам дар гӯшаи танҳои ором меистодам. бо умеде ба ман даст нахоҳанд расонд. ҳине нияти рафтан карданд. ногоҳ саркардаашон ҷонибам баргашта пурсид: ту бо кираи майдаяк? ман субсурх шуда ба чунин суоли ноҷо посух нагуфтам. пай набурдам ки сурх шуда аллакай ба суолаш ҷавоб додам. рафтем, нидо кард саркардаи роҳзанон. аспҳо ва духтаракро бо худ гиред. инон нигирияро сар дода муқовимат доштам. як нафаре аз мусофирон ҳимоятам накард. роҳзанҳо маро ба даруни ҷангал гирифта бурданд. ба ҳайрониям он ҷо деҳро дидам. занону кӯдакон дар деҳ ба назар мерасиданд. дар гирду атроф мурғобию бузҳо ва хукон гашту гузор доштанд. деҳи ҳақиқӣ танҳо бо сокинони роҳзан. ба зудӣ фаҳмидам ки чаро ба онҳо бокира лозим шудааст. пешвояшон кайҳо гирифтори кадом бемории вазнини рӯҳие гашта муддати тӯлонӣ аз ҷойгоҳ хеста наметавонист. баданаш бо доғҳои сурх пур шуда буд. ҳарчанд барои табобаташ сай намуданд, аммо бенатиҷа. пас касе ӯро талқин месозад ки бо духтари бокираи ҳамхоба шавад. бо ин васила гӯё беморӣ ба духтар гузашта, вай бошад ба по мехезад. дар ҳаётам баъзе рӯйдодҳоест ки ёд овардани онҳоро чандон ҳавас надорам. аз ҷумла рӯзҳои дар ҷангал гузарондаамро. ҳатто имрӯз ҳам дар ёддоштҳоям барои он ҳаёт ҷой нест. ман танҳо дар бораи санавбарзорон андеша мекунам. он замон муддатҳои тӯлонӣ зери дарахтони санавбар танҳо нишаста ба ҳарзагӯёи занони ҷангал гӯш меандохтам. қисми бештари эшон ҳамсар ва духтарони роҳзанҳо маҳсуб меёфтанд. он ҷо фоҳишаҳо низ ҳузур доштанд. онҳо бо хоҳиши хеш ба ин макон омада буданд. ҳеҷ сарфам намерафтам ки чаро касе аз занон нияти фирор карданро надорад. дар ҳоле худ пайваста дар ин бора меандешидам. ба ин макон пайваста фойтунҳо ворид мешуданд. асосан ба нафарони сарватманд тааллуқ дошта. бароям муддати зиёд махфӣ буд ки чаро онҳоро ғорат намекунанд. пас он пай бурдам ки фойтунчиҳо ба ҷинояткорон ҳақ супурда барои ҷангалро бемонеа убур намудан иҷоза мегирифтанд. чун аз ин ҳол огоҳӣ ёфтам, ба сарам нақшае пайдо шуд. боре ҳайъатеро ки ҷониби шаҳр равон буд манъ карда фойтунчиро тавалло намудам маро бо худ гирад. вай пули калон талаб кард, ҳарчанд медонист чунин маблағро ҳаргиз надорам. пас бо ягон илоҷи бароям имконпазир бои ӯ ҳисобӣ намудам. танҳо муддати зиёде пас сарфам рафтам ки занҳо аз ҷангал чаро майли фирор надоштанд. шаҳр аз ҷангал бадтар буд. шаҳр боз ҳам бераҳмтар ба ҳисоб мерафт. ман холаи кӯҳансоламро меҷустам. акнун ки духтариамро аз даст додам, гумон буд маро сарпаноҳ диҳад. танҳо ба худ мебоист умед баст. шаҳр барои рӯҳи маро шикастану ҷисмамро ифлос намудан ҳаял накард. ғайри интизори хеш дар олами тавман дигар афтодам. олами бадбинию зуроварӣ, бераҳмию беморӣ. паси ҳам чанд маротиба исқоти ҳамл намудам, то ҳадде ки тамоман беҳол шудаю ҳайзи ҳар моҳам қатъ наёфт. дигар имкони ҳомилашавӣ надоштам. лозим омад бо ҳолатҳои рӯбарӯ шавам ки наметавон бо сухан онро баён кард. шаҳрро тарк намуда аз маконе ба макони дигар ҳамроҳи дорбозону сарбозон
ва лулиён сафар доштам. пас он шахсе бо номи Калаи Шағол маро дарёфту ба фоҳишахонаи Куния оварда расонд. хуҷаин зан ба оне ки аз куҷояму кистам туф дошт. муҳим харидор дошта бошам. барояш ҳамчунин писанд буд ки ман тифл ба дунё овардаю дар ин масъала ягон душворӣ эҷод намекардам. аз безурриётиям маро биёбон лақаб гузошт. ба хотири зинат бахшидан ба биёбон садбаргро ба он илова намуд. ин ном ба худи ман ҳам писанд буд, зеро садбаргро хеле дӯст медорам. дар бораи эътиқод андешаам чунин аст. он мисли боғи садбаргест ки замоне дарунаш сайру гашт ва аз накҳати гулҳо ҳаловат мебурдам. айни замон ба рӯям пӯшидааст, лек мехоҳам худованд аз нав дӯсти ман бошад. акнун гирди боғ барои дарёфти даричае барои воридшавӣ саргардонам. ҳине ҳамроҳи сезам ба масҷид наздик шудем. бо чашмони худ бовар надоштам. мардони тамоми сину сол ва табақаҳо ягон ҷои холие нагузошта буданд. ҳама ҷо банд. ҳатто ҷойҳои дар қафо маъмулан барои занҳо пешбинӣ шуда. хостам қафо баргардам. ин дам гадое аз ҷо бархоста берун баромад. ҳамин тавр дар масҷиде ҳузур доштам ки пур аз мардону ман гуфтори румии бузургро мешунидам. ба сарам ҳатто андешае ҳам пайдо нашуд ки мардони мусалмон байни хеш занро пай баранд, бахусус фоҳишаро. ман бехудона румиро бо диққат гӯш доштам. худованд ранҷро офарид то ин ки хушнудӣ боз ҳам возеҳ бошад, мегуфт Румӣ. ҳама гуна ашё тавассути муқобилааш худро равшан нишон медиҳад. азбаски худованд тарафи муқобила надорад, ӯ аз мо пӯшидааст. то андозае ки Румӣ гуфтори хешро баён дошт, овозаш буррою қавӣ мегардид, чун маҷрои кӯҳие ки аз барфи обшуда сарчашма мегирад. ба замин нигоҳ аз поён назар афканед ва ба осмонҳо аз боло. медонед ки тамоми ҳолати замин ба обҳо, ба хушкӣ, ба ҷангалу сулҳ шабеҳ дорад. ҳама гуна воқеоте ки рух медиҳад, фаромӯш насозед. худованд чизеро бесабаб ато намефармояд. хоҳ қаҳру ғазаб бошад ё сулҳу салоҳ, дурӯғ ё фиреб. ба гуфтори Румӣ гӯш андохта, акнун дарк намудам ки ҳама хизматрасонӣ як мақсад аст. ҳомиладории шуми модарам, танҳоии додар, ҳатто куштори падару модарандар, рӯзҳои даҳшатбори ҷангал, бераҳмиҳои дар кӯчаҳои Константинопол дидам. ҳамаи ин ҳаёти маро дар бар мегирифт. паси ин ҳама душвориҳо чизе муҳимтаре меистод. айни замон инро фаҳмида наметавонистам, лек ботинан ҳис доштам. он рӯз гуфтори Румиро дар масҷиди лаболаб пур аз одам шунида эҳсос намудам. гӯё абри сукунат болои сарам фуруд меояд. ба ман худро хеле хушҳолу ором ҳис намудам. гӯё модарамро дидам ки нон мепухт. ҳасани гадо, Куния, 17 октябри соли 1244. бо хашм мубориза бурда зери фарқ менишастам. бароям душвор набуд ки Румӣ қаҳрамро биёрад. аз боиси суханҳои рангинаш нисбати ранҷу азоб ки худ дар ин бора умуман ягон тасаввуроте надошт, сояи манора кӯчаро пӯшонд. гоҳ ғанабам гирифта, гоҳ ба атрофиё назар афканда, ногоҳ дарвешеро пай бурдам ки ҳаргиз пеш надида будам. сиёҳпӯш ба даст асои вазнин гирифта, бериш, гӯшвори тунуки нуқрагӣ ба гӯш овезон дошт. ӯ то ҳадде ба дигар шаҳриён шабоҳат надошт ки диққати маро ҷалб карда наметавонист. ӯ ба атроф нигариста дарҳол маро пай бурд. чун дигарон ки аксаран махавро бори аввал бинанд, чеҳра метобанд, вай рӯ натофт. даст болои дил гузошта маро салом дод. гӯё дӯсти дерина бошем. ин маро то ҳадде ба ҳайрат андохт ки ба атроф дида духтам. мабодо ин мояш ба нафари дигаре тааллуқ дошта бошад. лек дар қафо касе дигаре набуд. хиҷолатзадаю ҳайрон ман низ дасти рӯи сина гузошта дарвешро табрик намудам. саросема нашуда ӯ ҷонибам омад. ман чашмонамро поин афкандам, ба умеде ки ба косаам чанд адад танга мепартояд ё пораи ноне медиҳад.
ба ҷои ин ӯ ба зону нишаст. ассалому алайкум, иброз дошт вай. ва алайкум ассалом дарвеш, посух додам ман ва овози худро нашинохтам, ки якбора хирӣ шуд. кайҳо имкон набуд бо касе сухан гӯям ва овози худро қариб фаромӯш сохтам, ки чӣ гуна садо дорад. дарвеш худро Шамси Табрезӣ номид ва пурсид, ки номам чист. ман хандидам. ба одами мисли ман ном чӣ лозим? ҳар як инсон ном дорад, эътироз намуд дарвеш. худованд захираи беохири номҳо дорад. бароямон танҳо 99 тояш ошкор аст. агар худованд ин қадар захираҳои ном дошта бошад, пас одамӣ чун худованд чӣ тавр беном шуда метавонад? замоне ман модару ҳамсар доштам ва онҳо маро Ҳасан ном мебурданд. яъне Ҳасан, сарҷунбон дарвеш. сипас маро ба ҳайрат андохта оинаи нуқрагинро ба дастам дод. бигир. як инсони нек дар Бағдод ба ман дода буд. лекин ин аз ман дида ба ту бештар лозим аст. он ба хотират меорад, ки худовандро дар вуҷуди хеш дорӣ. пеш аз оне ки чизе бигӯям, ғалоғула бархост. аввал гумон доштам, ки дохили масҷид дуздеро боз доштаанд, лек овозҳо то раф баланд мешуданд. кори боз ҳам ношоя рух додааст. ҳеҷ гуна дузд ба ин андоза эътирозҳоро барангехта наметавонист. ниҳоят ҳама чиз ошкор гашт. маълум шуд, ки дохили масҷид зане ворид шудааст ва ин ҳам фоҳишае, ки ба ҳамагон маълуму либоси мардона пӯшида. мардон ӯро ба берун кашида фарёд доштанд. фиребгаро қамчинкорӣ кунед, кӯбед бадахлоқро! тӯдаи хашм гирифта кӯчаро пур кард. ман ҷавонзанеро бо либоси мардона дидам. вай чеҳраи рангпаридае мисли мурда дошт. чашмони бодомиашро ваҳшат фаро гирифта буд. ба ман муяссар шуда буд чунин мурофиаро бо чашми сар бинам ва доим ба шигифт меафтодам, ки чаро одам ба таври ҳайратовар тағйир ёфта нафаре аз издиҳом мегардад. одамони оддие, ки пеш ҳаргиз дар зӯроварӣ пай бурда нашудаанд, косибону тоҷирон, ҳаммолон, ҳамин ки издиҳом мешуданд, қариб ба даранда табдил меёфтанд. мурофиаи издиҳом кори маъмулӣ буд ва ба анҷом меёфт, ки ҷасадро ба маърази умум мегузоштанд. бечора, пичироз задам ва баргашта ба Шамси Табрезӣ нигоҳ афкандам, лек ӯ аллакай дар паҳлӯям набуд. дидам, ки дарвеш чун пайкони оташини аз осмон сардода шуда, чӣ тавр ҷониби издиҳом дартоз шуд. ман ҳам аз ҷо бархоста аз қафояш давидам. бо издиҳом баробар шуда Шамс асояшро бардошт, гӯё он парча мебошад, ва бо тамоми овоз дод зад: эй мардум, бистед, истед! одамон ками гаранг ва дар ҷояшон истода ҳайрон ба дарвеш менигаристанд. шарм кунед! асояшро ба замин гуфта дубора дод зад ӯ. 30 нафар мард дар муқобили як зан, магар ин аз рӯи адолат аст? ӯ лоиқи адолат нест, арз кард марди чорпаҳлӯе бо чеҳраи чоркунҷа ва нигоҳи аз ғазаб тира гашта. ин одам гӯё худро пешво таъин карда буд. дарҳол ӯро шинохтам. ӯ миршабе буд бо номи Бойбарс, ки ҳама гадоёни шаҳр вайро хуб мешинохтанд. аз бераҳмию баднафсияш аз ӯ сахт тарс доштанд. ин зан либоси мардона пӯшида вориди масҷид гашт, мусулмононро ба гумроҳӣ андохт. ту гуфтан мехоҳӣ, ки аз сабаби ба масҷид омаданаш мебоист ҷазояш дод? магар ин ҷиноят аст? бо тамасхур пурсид Шамси Табрезӣ. чунин гуфтори ӯро шунида ҳама хомӯш монд. аз афташ ин гуна баён ба сари касе наомада буд. вай бероҳ аст, дод зад касе аз миёни издиҳом. дар макони муқаддас барои вай ҷой нест. ин кифоя буд, ки боз издиҳом аланга гирад. бероҳа, бероҳа! якбора чанд овоз шунида шуд. бо вай ҳисобӣ бояд кард. гӯё интизори фармон наврасе давида хост дасторро аз сари зан бигирад. ӯ дасторро кашид. он кушода гашту мӯйҳои дарози зан зери нури офтоб дурахшон гардид ва чун мавҷ ба пушташ афтод. издиҳом нафас
ба дарун гирифта аз зебоӣ ва ҷавонии ҷинояткор ба ҳайрат афтод. аз афта Шамс ҳисси омехтае ки тӯдаро ба ҳайрат оварда буд дарк кард ва ҳамчунон асору ҷалвон занон боз наздиктар омад. бародарон, шумо бояд интихоб кунед. ё занро чашми дидан нахоҳед дошт, ё ба ӯ раҳм мекунед. бо ин суханон дарвеш аз дасти зан гирифта ҷониби хеш кашид. вай пушти ӯ паноҳ бурд, чун духтарчаи хурдсоли паси пироҳани модар. ту хатои калон мекунӣ, овоз баланд кард роҳбалад. дар ин шаҳр одами бегона ва таоммулҳои моро намедонӣ. аз мо дур бош. боз касе дахл кард. боз ту кисти ин гуна дарвеш? чӣ, магар кори дигар надорӣ ки бероҳаро ҳимоя месозӣ? Шамс сари суол фикркунон каме хомӯш бимонд. ягон эҳсосе нишон надод. зоҳиран ором менамуд. шумо аз куҷо донистед ки миёнатон зан аст? нохост пурсид ӯ. магар шумо ба масҷид барои тамошои атроф меоед ё намозхонӣ? тавре вонамуд месозед агар шумо барҳақ парҳезгор бошед, пас ба ин зан ҳаргиз диққат зоҳир намекардед. гарчи ӯ бараҳна бошад ҳам. акнун ба масҷид баргардеду ин дафъа сай кунед дурусттар тоатро ба ҷо оред. кӯчаро хомӯшии ноҳинҷор фаро гирифт. шамол рӯи замин баргҳоро парешон дошт. лаҳзае ба назарам чунин намуд ки наздики ман фақат онҳо ҳаракат доранд. равед охир, масҷид баргардед, гуфт Шамс ва асояшро алвонҷ дод, гӯё пашаҳоро меронда бошад. на ҳама ӯро гӯш карданд, лек майли қафо намуда нобоварона чанд қадам гузоштанд. ҳайрон нигарон буданд ки акнун чӣ хоҳад шуд. баъзеҳо ҷониби масҷид дида дохтанд, гӯё андеша доштанд магар вақти бозгашт нест. ин лаҳза зан ғайрат намуда аз пушти дарвеш ҷаста баромад, чун заргӯш дар тоз бо мӯйҳои парешон дар танг кӯчаи ғайб зад. ду нафар мард сай намуданд аз қафояш шаванд, лек Шамси Табрезӣ сади роҳашон гардид. бо асо назди пояшон чунон зад ки пешпо хӯрда ба замин парчин шуданд. ҳозирин ба ҳолашон механдиданд, аз ҷумла ман низ. онҳо музтар ва худро гум карда ба по хестанд. дар ин муддат аз зани сабукпо не пай буду не ҳайдар. дарвеш низ кори анҷом ҳисобида аз он ҷо дур шудан гирифт. сулаймони майзада. куния 17 октябри соли 1244. хоби дароз дар корвонсарой маро фаро гирифт. танҳо ҳине бедор шудам ки аз кӯча овозҳои гӯшхарош шунида мешуд. он ҷо чӣ гап? чашмонамро кушода пурсидам ман. магар муғулҳо моро забт карданд? натарс, майзадаи пир, нидо кард Масеҳ, хуҷаини ин макон. ту ба муғулҳо чӣ лозим? ин румист ки бо ҳаводорони бешумораш аз назди мо мегузарад. назди тиреза омада берун нигаристам. Масеҳ ҳақ буд. шогирдону ҳаводорони беандозаи ба шавқ омада румиро ҳамроҳӣ дошт. бо нидоҳои худованд бузург аст, худованд бузург аст. савори аспи сафед, румӣ бо ифтихор болои ин мардум меистод. аз ӯ тавону боварӣ ҳувайдо буд. тирезаро кушода сарамро берун бароварда издиҳомро назора доштам. бо сурати офтобборон ҳаракаткунон ниҳоят ба корвонсарой баробар шуданд. баъзеҳо чунон наздик буданд ки бедушворӣ ба онҳо даст расонда метавонистам. ба сарам фикри аҷибе омад. чаро аз сари нафаре дасторро накашид? чӯбро барои хоридани пӯшт ки ба Масеҳ тааллуқ дошт даст гирифта то ҷои имкон баданамро берун кашидам, то ба осонӣ даст расонда тавонам. ин дам нафаре аз эшон тасодуфан сар боло карду маро дид. ассалому алайкум! бо тавассуми сохта лабонамро то ба ногӯш во карда ӯро ҳолпурсӣ намудам.
мусулмонон дар меҳмонсарой шармандагӣ, дод зад ӯ. Магар бароят маълум нест ки шаробхӯрӣ кори шайтон аст? даҳонамро кушода хостам посух гӯям. пеш аз он сухане ба таҳон орам, зарбаи сахтеро ба сарам ҳис кардам. фаҳмидам ки касе ҷонибам санг ҳаво додааст. агар лаҳзаи охир тоб намехӯрдам, яқин косахонаи сарам мешикаст. санг бо тирезаи кушода вориди ҳуҷра гашта ба мизи тоҷири форс ки пушти ман менишаст бархӯрд. тоҷир аз ҳад зиёд маст буд, то чизеро сарфаҳм равад. сангро даст гирифта онро назора дошт, гӯё паёме аз осмонҳо бошад. сулаймон, тирезаро пӯш, сари миз баргард, дод зад Масеҳ ва овозаш хиросӣ шуд. мебинӣ чӣ корҳо шудааст? пурсидам ман назди миз омада. касе санг партофт, маро куштанашон мумкин буд. Масеҳ як абрӯяшро боло кард. бубахш, лек ту чиро интизор будӣ? магар бароят маълум нест одамоне ҳастанд ки дидани мусулмон дар меҳмонсарой барояшон нафратовар аст. ту боши маст бо бинии чун фонуси сурх боз худро ба тиреза мезанӣ. хайр чӣ? бо овози гирифта гуфтам ман. магар ман одам нестам? Масеҳ ба китфам таб занон гӯё мегуфт ки хафа нашавам. медонӣ, маҳз аз ин хотир динро дида наметавонам. ҳамашро. одамони диндор мепиндоранд ки худо ҳамеша бо онҳост. аз ин хотир онҳо аз ҳама дигарон беҳтару болоянд. Масеҳ посух надод. вай одами рӯҳонӣ, ҳамчунин хуҷаини корчалон ки медонист мизоҷро чӣ тавр ором созад, боз як зарфи пур аз шароби сурх овард ва нигоҳ дошт чӣ тавр ҳарисона онро холӣ месозам. намефаҳмам чаро нӯшидани шароб дар замин маъну? ваъда доданд ки дар осмонҳо равост, гуфтам ман. агар чунин бошад, пас чаро дар биҳишт онро иҷозат доданд? суолҳо, дастонашро боло бардошта хӯронгид Масеҳ. ту танҳо як хела суолҳо дорӣ. охир ягон чизро ба эътиқод мегирӣ? албатта, охир мо одамем ва бароямон ақл дода шудааст. ҳамин тавр не? сулаймон, кайҳо боз туро мешиносам. ту бароям на танҳо мизоҷи доимӣ, балки дӯст низ ҳастӣ. аз ин сабаб аз бароят метарсам. ҳеҷ гап не, ҳамааш мегузарад. ту инсони хубӣ, суханамро бурид Масеҳ. аммо забонат рӯзе ба бало гирифторат мекунад ва ин маро ба ташвиш меорад. дар куния мардуми ҳархела сукунат доранд. пӯшида нест ки бисёре аз эшон оиди мусулмоне ки шароб менӯшад чандон фикри хуб надоранд. ту бояд эҳтиёткор бошӣ. одатҳоятро паноҳ дору беҳуда сухан нагӯй. ман писханд задам. шояд гуфтори туро бо шери хаём анҷом диҳем. Масеҳ оҳ кашид, тоҷири форс бошад, суханони маро шунида хушнудона нидо кард. дуруст, шери хаёмро шунидан мехоҳем. дигар мизоҷон бо ӯ ҳамроҳ шуда бароям кафкӯбии баландро ба ҷо оварданд. ин ҳолат маро ба ваҷд овард. ҷаста болои миз баромадаму ба шерхонӣ пардохтам. ман бода нӯшам, лек мастӣ накунам. билло ба қадаҳ дастдарозӣ накунам. бисёр маъқул, нидо кард форс. ба ростӣ дар ин ҷо мантиқест. дони ғаразам зимайпарастӣ чӣ бувад, то ман чӯ ту хештанпарастӣ накунам. агар солҳои тӯлонии мастигарӣ бароям чизе омӯхта бошад, танҳо чизе ки ҳар гуна одамон бо ҳар нав менӯшанд. ман одамеро медонам ки ҳар бегоҳ то як кӯза шароб менӯшад. лек ин ба вай халал намерасонад ки хушнудӣ намояд, суруд хонад, пас он то субҳ ба ҳузур бихобад. дигароне ҳам бароям маълум буд ки чун як ҷуръа май аз гулӯяшон поин мерафт, ба девонаи таппа тайёр табдил меёфтанд. агар ҳамон як май бархеро хушҳолу фараҳманд гардонаду қисми дигареро девонаавзою шӯрапӯшт, пас май ин ҷо чӣ гуноҳ дорад? кафкӯбиҳо садо дод. ҳатто Масеҳ низ ба онҳо илова шуд. дар маҳаллаи яҳудиёни куния, дар меҳмонсарои ба насроние тааллуқ дошта, шаробхӯрон пайравони ҳар гуна эътиқод
баробар қадаҳ бардоштанд. ҳама якҷоя худовандеро ки моро дӯст медораду мебахшад сано гуфтанд, дар ҳоле ки мо якдигарро чашми дидан надорему ҳаргиз намебахшем. Элла. Нортгемптон, 31 май соли 2008. эҳтиёт бош, вагарна нохушиеро пушти сар хоҳӣ кард. чунин хонд Элла. куртаҳояшро дуруст тафтиш намо. дар он изи лабмолак ё бӯи атри бегона мабодо ҳис шавад. ин бори аввал буд ки Элла Рубинштейн ба сомонаи бо сарлавҳаи чӣ тавр бояд донист ки шавҳарат ба ту хиёнат мекунад ё не ворид гашт. Элла намехост бо ҳамсар низо бардорад, чун пештара намепурсид ки ба куҷоҳо ғайб мезадад агар шабона хона бар намегашт. вақтҳои охир асосан саргарми мутолиаи ширки ширин буд. хонишро чун воситаи хомӯшӣ мутолиа дошт. ин саргузашт барояш хеле писанд буд. лек ҳис мекард ки Шамс бо дастурҳои нав ба нав дар рӯзгори хеш боз ҳам бештар раҳгум мезанад. ҳине фарзандон дар паҳлӯ бошанд, вонамуд мекард ҳама корҳо хуб аст. агар бо шавҳар танҳо мемонд, дарҳол нигоҳи кунҷковонаи ӯро пай мебурд. гӯё гуфтан мехост ин чӣ гуна занест ки намепурсад шавҳараш шабҳо дар куҷост. Элла бошад чизеро майли шунидан надошт, то ин ки амал намояд. хайр, амал кардан ҳам чӣ маънӣ дорад? ҳар қадар дар бораи кирдори шавҳараш кам фикр мекард, ҳамон андоза фикрҳояш кам побанди ин мавзӯъ мегардид. асосан ба назари худаш чунин менамуд. гуфтаи мардум дар бораи надонистан дуруст будааст. надонистан ин хушбахтист. танҳо ҳамагӣ як маротиба рӯзгори якмароми Рубинштейнҳо халалдор гашт. ин дар остонаи соли нав рух дод. ҳине ки аз мусофирхонаи маҳаллӣ ба қутии почтаашон тарғибномае ба унвони Дэвид партофта буданд. хадамоти ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон донистан мехост ба мизоҷе ки дар мусофирхонаи онҳо пайваста иқомат меварзад ин макон писанд ё не. Элла он номаро рӯи миз болои дигар номаҳо гузошт ва он бегоҳ Элла бо диққат ҳамсарашро назора дошт ки ба чӣ тавр номаро гирифта мекушояд. таҳлили андешаи мизоҷон боз инаш намерасид, зӯран табассумкунон изҳор дошт Дэвид. соли пешин мо онҷо ҳамоиш доштем. аз ҳафташ онҳо тамоми иштирокчиёнро ба рӯйхати мизоҷони худ ворид намуданд. Элла ба шавҳар бовар кард. ба ҳар ҳол он қисмати бахти хешро ки мехост оиларо нигоҳ дошта дар ҳаёт ҳеҷ дигаргуние рух надиҳад. қисмати дигари он бошад нобоварӣ буд. ин қисмат Элларо водор намуд рақами мусофирхонаро ёбад. ба он ҷо занг зада чизеро шунавад ки бе ин ҳам медонист. ягон ҳамоиши дандонпизишкон на дар соли кунунӣ ва пешин он ҷо доир нагашта буд. дар қаъри ботин Элла худро маломат дошт. муддати чанд соли охир ақлаш афзоиш наёфт, лек вазнаш афзуд. ба ҳар андозаи афзоиши вазни барзиёд ишқварзиаш шиддати худро гум мекард. машғулиятҳои таомпазӣ дар ин маврид ҳам душвориҳои нав пеш меоварданд. ҳарчанд дар гурӯҳ занҳое буданд ки беҳтару хубтар омода мекарданд ва нисбати ӯ қариб ним маротиба хароб ба назар мерасиданд. ба гузаштаи хеш назар фиканда Элла мефаҳмид ки доимо ба рӯзгори беолоиш майл дошт. ҳаргиз ҳамроҳи писарбачаҳо алафи банк донаро намекашид. аз қаҳвахонаҳо пешаш намекарданд. доду вой бардоштаю ба модар дурӯғ гуфта ва ҳангоми наврасӣ ба ишқварзӣ напардохта буд. аксар духтарон дар атрофаш исқоти ҳамл карда ё зоидаю тифлонро ба куҷои ҷой гиронда буданд. ҳамаи инро Элла гӯё мисли тамошои барномаи тариқи ҷаҳоннамо дар бораи гуруснагии ҳабашистон қабул дошт. чунин саргузаштҳо Элларо маъюс мекард, аммо ҳаргиз ба сараш андешае намеомад ки ӯ дар оламе бо чунин бадбахтҳо зист дорад. Элла ба шабнишиниҳо ҳатто ҳангоми наврасӣ ҳам майл надошт. аз он ки бо бегонагон вақтгузаронӣ кунад, ӯ дар хона нишастану китобхониро меписандид.
чаро аз Эла мисол гирифта наметавонӣ? Мегуфтанд модарон ба духтарони хеш: бин, ҳаргиз ба ягон ҳолати ногувор намеафтад. Агар модарони ғайр ӯро намунаи беҳтарин меҳисобиданд, фарзандони эшон баръакс, ӯ барояшон бефаҳм маҳсуб меёфт. боре як ҳамсинфаш ба вай гуфт: медонӣ бадбахтии ту дар чист? ту аз ҳад зиёд ҷиддӣ ва ҳамроҳат кас беҳад сахт дилгир мешавад. Элла он духтаракро бо диққат гӯш кард ва посух дод, ки оиди гуфтаҳояш фикр хоҳад кард. муддати солҳои зиёд ҳатто ороиши мӯи сараш низ тағйир наёфт. мӯйҳои дарози росташро бо ранги мисин болои китфон паҳн мекард ё бо қабзае меғун дошт. ба ороиш ҳам чандон қадар рағбат надошт. гоҳ лабҳояшро ранг мемолиду абрувонашро бо қалами сабз каме зинат мебахшид. бо ин вазъ ба андешаи духтараш кабудии чашмонашро на ин ки ошкор, балки панаҳ медошт. умуман Элла дарк мекард ки бо ӯ на ҳама корҳо ба ҷост. гоҳо аз ҳад зиёд хирагию густохӣ мекард, дар мисоли нақшаҳои оиладории Ҷеннет. гоҳ аз ҳад зиёд орому муттеъ буд, дар мисоли рафтори шавҳараш. гӯё ду Элла вуҷуд дошт. яке атрофиёнро сахт назорат дошт, дигаре бегуфтугӯ муттеъи эшон буд. ва афсӯс, барояш душвор буд гӯяд ки кадоме аз онҳо дар ин ё он вазъ чӣ гуна рафтор хоҳад кард. аммо боз Эллаи савум низ вуҷуд дошт, ки оромона ба атроф назорат дошту соати хешро интизорӣ мекашид. маҳз ин Элла мегуфт ки бай то дараҷаи гунгӣ хомӯш асту дар мани қариб буғӣ шудааш мавҷи хашму исьён боло мехист. агар кор бо ҳамин минвол идома ёбад, огоҳ мекард Эллаи савум, вай ҳатман метаркад. дар ин маврид коре наметавон кард. рӯзҳои охири моҳи май дар ин хусус андешакунон Элла кореро анҷом дод, ки кайҳо ба ҷо намеовард. ӯ машғули ибодат шуд. аз худованд дархост то барояш ишқе диҳад, ки ӯро тамоман фурӯ барад ё нисбати ҳама бепарво созад, то ин ки аз набудани ишқ азоб накашад. худоё, хоҳиш, тавре мехоҳӣ ҳамон тавр бикун, танҳо ба зудӣ, фикр кунон гуфт вай. шояд фаромӯш карда бошӣ, ки аллакай 40 сола шудаам. тавре мебинӣ, ман инро саришта карда наметавонам. садбарги биёбон, зани бероҳа. куния 17 октябри соли 1244. аз тарси ба қафо нигаристан бо кӯчаи борик медавидаму медавидам. ҳине ба бозор расидам. шушҳоям месӯхт. қариб беҳуш гашта ба девор такя намудам. ин вақт ҷуръат пайдо намуда қафо нигаристам. бо тааҷҷуб ва хушнудона дидам, ки аз қафоям танҳо нафаре метозад. вай сезам буд. бо чеҳраи норизо ӯ нафасгир шуда паҳлӯям истод. беҳолона дастонашро поин афканда маҷоли чизе пурсидан надошт, ки чаро якбора чун девона дар кӯчаҳои куния ба даву тоз даромадаам. ҳама чунон тез сурат гирифт, ки танҳо ба бозор давида расидан пас тавонистам рӯйдодро дарк созам. аммо ман дар масҷид нишастаи оламро фаромӯш ба гуфтори ҳикматноки румиро мешунавам. дар чунин вазъ албатта ба ҷавони паҳлӯям нишаста диққат надодам. тасодуфандасторамро, ки чеҳраамро мепӯшонд, зер кард. то оне ки ба чизе сарфам равам, дастор яктарафа гашту чеҳраю қабзаи мӯйҳоям намоён гардид. дарҳол онро дуруст намуда баъзро гӯшкунон бовар доштам касе ин ҳолро пай набурдааст. лекине дубора сар бардоштам. ҷавонмардеро дар қатори якум дидам, ки бо диққат ҷонибам дида духта буд. чеҳраи чоркунҷа, бинии тез, даҳони бо табассумвоз, вай бойбарс буд. аз кули мизоҷони доимии фоҳишахона бадтаринашон бойбарс буд. ягон духтар бо ӯ ҳамхоба шудан намехост. ҳастанд мардоне ки бероҳаро дӯст медоранд, лек айни замон мехоҳанд онҳоро бештар ранҷ диҳанд. бойбарс аз ҷумлаи чунин нафарон маҳсуб меёфт. доимо амалҳои ноҷоиз саранҷом мекард. боре духтареро чунон куфт, ки ҳатто хуҷаинзанаки
дар олам аз ҳама беш пулдуздори мо вайро пеш кард ва таъкид кард ки дубора пояшро ба ин макон нагузорад. лек ӯ баргашт, на як бору ду бор. ин ҳолат чанд моҳ идома ёфт. пас он бо кадом сабаби дигар ба фоҳишахона қадам нагузошт. акнун риш сар дода чун мусулмонони комил дар қатори якум нишастааст. аммо чашмонаш чун пешина ҳамоно ифлоскорона тобиш доштанд. ман чеҳра тоб додам. лек дер гашта буд. бойбарс маро шинохт. пас он бо ҳампаҳлӯяш чизеро гӯшакӣ кард. ҳарду ба ман дида духтанд. сипас боз ба нафарони дигар маро нишон доданд. паси ҳам мардони дар масҷид буда ҷонибам нигоҳ афкандан гирифтанд. ҳис кардам сурх мешавам. дилам сахт ба тапиш даромад. аммо ёрои аз ҷо ҷунбидан надоштам. пас мисли кӯдакон чашмонамро пӯшидам. гӯё бо ин васила аз атрофиён панаҳ бурдаю нохуширо аз худ дур созам. ҳине дубора чашм кушодам. бойбарс нишастагонро тела дода ҷонибам меомад. ба самти баромад дар тоз шудам. лек дар иҳотаи зичи мардон гурехта натавонистам. бойбарс пешам расида чунон наздик омад ки нафаскашиашро эҳсос доштам. аз дастам боз дошт. дандонҳояшро гизкунон бо таҳдид гуфт: инҷо чӣ мекобӣ, ҷалаб? шарм ҳам надорӣ? илтимос маро сар диҳед, пичиро задам ман. лек ба гумонам ӯ парвои шунидан ҳам надошт. ошноҳояш ба ӯ ҳамроҳ гашт. мардони пурқуввату даҳшатбори худписанд ва худбовар сари хашм бо суханҳои қабеҳ маро таҳқир доштанд. атрофиён ба ғалоғулат диққат зоҳир намуданд. бархе онҳоро ба оромӣ даъват карданд. касе эшонро гӯш ҳам накард. ҳине маро ба берун мекашиданд. зарраи муқовимат надоштам. дар берун лаҳзае дар сарам умеде пайдо шуд ки сезам ёрӣ хоҳад расонд, агар ҳолам бадтар шавад. лек дар берун фаҳмидам, агар дохили масҷид мардон аз эҳтиром нисбати воис пас сухан гуфтаю маро намекуфтанд, пас ин ҷо тамоман аз худ рафтаанд. лозим омад дар зиндагӣ бо бисёр ҳолатҳо рӯбарӯ шавам. аз афташ бо чунин вазъи ноилоҷӣ бори нахуст афтодам. пас аз солҳои тӯлонии нобоварӣ сай намудам қадами аввал ҷониби худованд гузорам. пас ӯ ба ман чӣ посух дод? маро аз манзили худ пеш кард. набояд он ҷо мерафтам, гуфтам ба сезам ва овози худро нашинохтам. ба таври худ онҳо ҳақанд. бероҳаро дар масҷид ҷой нест, чун дигар хонаҳои ӯ. ин тавр нагӯй. ман баргаштам то бинам ки суханҳоро кӣ гуфтааст ва бо чашмони худ бовар надоштам. ин ҳамон дарвеши бериши оворагард буд. сезам аз дубора дидани ӯ даҳонашро аз шодӣ воз кард. худро ҷонибаш ҳаво додам то дастонашро бибусам, аммо ӯ маро боз дошт. хоҳиш, ин корро накун. охир чӣ тавр изҳори миннатдорӣ намоям? ту ҳаётамро раҳо бахшидӣ кун. ӯ бепарвоёна китф дар ҳам кашид. ту аз ман қарздор нестӣ, гуфт дарвеш. ҳамаи мо танҳо аз ӯ бояд сипосгузор бошем. вай худро Шамси Табризӣ муаррифӣ намуда, пас он суханҳои аҷибе баён кард. баъзе одамон бо ҷилӯҳои хеле зебо ба олам меоянд. пас он хира мегардад. ба фикрам ту ҳам аз он зумраи. замоне ҷилӯят бо холҳои зарду садбаргӣ аз сафсан ҳам равшантар буд, аммо бо мурури вақт тағйир ёфт. акнун он қаҳваранги сафедтоб аст. магар чун пешина будан намехоҳӣ? ман ба ӯ нигариста намедонистам чӣ гӯям. ҷилӯи ту рангашро аз даст додааст, зеро солҳои зиёд мепиндоштӣ ки зоҳиран ва ботинан ба ифлосиҳо олода шудаӣ. ман бар ҳақ ифлосам, изҳоркунон лабонамро газидам. магар бароят маълум нест барои нон чӣ гуна кор мекунам? иҷозат фармо бароят қиссаеро баён дорам. ва он қисса чунин буд. боре фоҳишае аз назди саги бесоҳиб гузар дошт. ҳайвони бечора аз ташнагӣ зери офтоби сӯзон ранҷ мекашид. пас фоҳиша аз чӯи наздиктарин ба кафшаш об пур намуда сагро нӯшонд.
ва рӯи худро идома бахшид. рӯзе пас бо суфии хиратманде вохӯрд. ӯ дасти занро бусид. ин ҳол сабукпоро ба ҳайрат андохт. суфӣ ба вай гуфт некияш нисбати саг сидқан буд ва он тамоми гуноҳҳояшро пӯшонду онҳо аз ҷониби офаридгор бахшида шуданд. ман дарк намудам аз чӣ хусус Шамс гуфтор дорад, лек ботинан бовар надоштам. ҳатто агар тамоми сагҳои кунияро таом диҳам ҳам, иқрор шудаман, ин барои пӯшондани гуноҳҳоям кифоят намекунад. инро ту намедонӣ, инро танҳо Худованд медонад. чаро чунин мепиндорӣ мардоне ки туро аз масҷид берун карданд дар нисбатат ба Худованд наздиктар бошанд? агар онҳо ба Худованд наздик набошанд, инро ба онҳо кӣ мегӯяд? нобоварона гуфтам ман. ту? дарвеш сарҷунбуд. не, ин тавр намешавад. худат инро бояд ба онҳо бигӯӣ. гумон мекунӣ онҳо маро гӯш мекунанд? охир маро чашми дидан надоранд. онҳо туро гӯш мекунанд. бо қатъият изҳор дошт Шамси Табризӣ. зеро фаҳмише чӯ онҳо вуҷуд надорад, ҳамчунин фаҳмише чун ман. ҳамаи ин ба ҳамагон ба даҳр пайваста аст. мо ин на садҳо ва на ҳазорҳо мавҷудот. мо ҳама яктои мукаммалем. ман интизор будам ки ӯ фикри худро бароям баён месозад, лек ба ҷои ин чунин гуфт: ана яке аз 40 дастур. агар хоҳӣ муносибати дигаронро ба худ тағйир диҳӣ, аввал муносибатро бо худ дигар намо. то дами сидқан дӯст доштани худро ёд нагирӣ, туро ҳам касе дӯст нахоҳад дошт. чун ба ин мақом бирасӣ, ба хорҳои изҳори сипос намо ки одамон ҷонибат ҳаво медиҳанд. ин нишони он аст ки вақтҳои наздик бо садбаргҳо пӯшида хоҳӣ шуд. дарвеш каме хомӯш биистод. аз барои туро эҳтиром накардан чӣ тавр метавонад дигаронро гунаҳгор ҳисобид? дар ҳоли худро лоиқи эҳтиром намешуморӣ. ман ёрои сухан гуфтан надоштам, лек ба он чизе ки аз ман раҳо меёфт сахт часпидам. мардҳоеро ба ёд овардам ки бо онҳо ҳамхоба шуда будам. чӣ тавр онҳо бӯй доштанд, дастҳояшон чӣ гуна буд, чӣ тавр дод мезаданд. ман бачаҳои меҳрубонро дидам ки ба аъҷуба табдил меёфтанд. аъҷубаҳоеро вохӯрдам ки бачаҳои меҳрубон мешуданд. марде ба ёдам расид ки одате дошт ба чеҳраи духтарони ҳамхоба шуда оби даҳан меандохт. ифлос! ба чеҳраам туфкунон гуфта буд вай. бероҳаи ифлос! акнун дарвеш бошад, иддао дорад ки ман чун дарёчаи баҳорӣ софу беғуборам. хостам табассум намоям, лек ба ҷои ин қариб инони гирияро сар додам. гузашта ин гирдоб аст. агар иҷозаташ бидиҳӣ ки имрӯзро соя афканад, пас он туро ба қар мекашад, гуфт Шамс. гӯё андешотамро хонда бошад. вақт танҳо фиреби назар аст. туро лозим аст бо лаҳзаи ҳозира зист намоӣ. танҳо ин муҳим аст. бо ин суханон аз ҷайбаш рӯймолчаи абрешимиро берун овард. инро бигир, гуфт вай. як одами нек дар Бағдод тӯҳфа карда буд, лек он ба ту лозимтар аст. он бароят ёдовар мешавад ки дилат поку дар он худоеро бо худ дорӣ. танҳо ба ту лозим аст ки фоҳишахонаро тарк намоӣ. чӣ тавр? ман ҷои рафтан надорам. дар ин ҳеҷ душворие нест, изҳор дошт Шамс бо чашмони барқпош. дар бораи роҳе ки туро даъват дорам, хавотир макаш. беҳтараш дар бораи нахустин қадами худ андеша намо, чунки ба ғоят душвор аст. ҳамин ки қадами аввалро гузоштӣ, пас он ҳамааш худ ба худ ҷараён меёбад. бо самти маҷро шино накун, худ маҷро бош. ман сар ҷунбондам. дигар аз ҳеҷ хусус Шамсро пурсидан нашояд.
дарк намудам ки ин дастури навбатист. сулаймони майзада. куния 17 октябри соли 1244. шавқон намудаву шароб нӯшида то нима шаб нишастам. сипас ҷуръаи охиринро бардоштам. оҳиста аз ҷо бархоста равон шудам. ба ёдат бигир ки туро чӣ гуфтам. ҳини хайрухуш даст афшонда изҳор намуд масеҳ. забонатро даст бигир. сар ҷунбонда хешро хушбахт меҳсобидам ки дӯсте дорам аз бароям ташвиш мекашад. лек ҳине ба кӯчаи тиррои холӣ баромадам, маро хастагӣ фаро гирифт ва афсӯс мехӯрдам ки шишаи май бо худ нагирифтаам. зери садои кашфҳои хеш ба сангҳо оиди нафароне меандешидам ки румиро ҳамроҳӣ доштанд. чун оташаки бадхоҳӣ дар чашмонашон ёдам расид, тарс фарогирам шуд. танҳо ёдоварии эшон дар пуштам мурғақ медавад. чизе дар ҳаётам бад дидаам ин риёкорӣ буд. саъй доштам аз ин хусус фикр накунам. дур рафта ба танкӯчае тоб хӯрдам. ин ҷо аз боиси дарахтони сершоху барг боз ҳам ториктар буд. илова бар он моҳ паси абрҳо паноҳ гашта маро дар зулмот гузошт. тасодуфан 2 нафар миршабро пай бурдам ки ҷонибам роҳ мепаймуданд. ассалому алайкум. бо мақсади паноҳ бурдани тарси хеш бар зиёд хушнудона изҳор намудам. миршабҳо посух нагуфтанд. ба ҷои ин пурсон шуданд ки нима шаб дар кӯча чӣ мекобам. равонам, ғурунгидам ман. паҳлӯи ҳам дар сукунати том истодем ки гоҳо аккоси сагон аз дур онро халалдор мекард. яке аз миршабҳо маро бӯид. аз вай бӯи бад меояд, хашмолуд изҳор дошт вай. бӯи шароб дорад, тасдиқ кард дуввумӣ. қарор додам агар каме шӯхӣ кунам фалокати рӯй нахоҳад дошт. ташвиш накашед, бӯй ин танҳо маҷозист, зеро ба мусулмонҳо иҷозат аст танҳо шароби маҷозӣ нӯшанд. ана бӯй ҳам соф маҷозист. ҷин занад ӯ чӣ мелақад? ғурунгид миршаби аввал. ин лаҳза моҳ аз паси абрҳо чеҳраво кард. атрофро бо нури хира навозишкорона мунаввар намуд. акнун чеҳраи мардро дидам. шояд вайро хушрӯ номидан меарзид агар нигоҳи сарду писханди ногувораш эҳсос намегардид. дар ин бевақтии шаб дар кӯча чӣ мекобӣ? суоли худро такрор намуд вай. аз куҷо ва ба куҷо равонӣ? инро бардошт карда натавонистам. ту аз ҳад зиёд суол медиҳӣ, писарҷон. агар посухҳоро медонистам, муаммои ба олам омадани ҳамагонро ҳал мекардам. чӣ, масхара дорӣ, палид? фарёд зад миршаб ва пеш аз он ки ба чизе сарфам равам, қамчинаш дар ҳаво ҷавлон зад. ин яке нави намоишкорӣ буд ки ман дошт карда натавонистаму писхан задам. пас ӯ бо қамчин ба қафаси синаам куфт. чунон сахту ногаҳонӣ ва дардовар ки мувозинатамро гум кардаю ба по истода натавонистам. ин имкон медиҳад рафтори хубро ёд бигирӣ, изҳор намуд миршаб қамчинро аз як даст ба дасти дигар гузошта. магар намедонӣ ки бадмастӣ барои мусулмон гуноҳи азим аст? ҳатто дар ҳоле ки сарам аз шиддати дард мекафид, дар даҳон таъми хуни гарми хешро ҳис намудам. қариб боварам намеомад миёни кӯча ҷавоне маро мекӯбад ки ҳамсоли фарзандонам маҳсуб меёбад. майлаш, задан гир, хостам фарёд кунам. агар биҳишти худованд барои ту бар инҳо бошад, хубаш дар дӯзах бисӯзем. миршаб пурғазаб шуда сахттар маро куфтан гирифт. рӯямро бо дастон пӯшондам, лек ин ёрӣ накард. суруди қадимаи шӯхе ёдам расиду ба хондани он пардохтам. саъй доштам вазамро ки хеле бад ошкор насозам. пас зери ҳар зарби қамчин то рафт баландтар суруд мехондам. аммо ин то рафт хашми миршабро зиёд мекард. ҳар қадар баланд суруд мехондам, ҳамон қадар баланд лату кӯбам дошт. ҳаргиз намепиндоштам ки дар ботини як одам ин қадар хашму ғазаб нуфта бошад. бас аст бой барс,
шунидам фарёди тарсомези миршаби дигарро. бас кун! таври лату кӯб якбора оғоз ёфт, ҳамон таври якбора қатъ шуд. хостам дар охир барояшон чизе гӯям, аммо даҳонам ончунон пурхун гашта буд, ки имкони як сухан гуфтан ҳам надоштам. шикамам дард мекард. пеш аз он ки сарфам равам, ки чӣ ҳодиса рӯй додааст, якбора ба партофтан даромадам. ту одами тамомшудаӣ, бароям хабар дод бойбарс. лек барои он ки бо ту чунин кардам, танҳо худатро айбдор кун. миршабҳо пушт ба ман гардонда дар торикӣ қадам занон дур гаштанд. намедонам чанд муддате дар замин хобидам. мумкин чанд дақиқа ё шояд тамоми шаб. вақти маънии худро гум кард. умуман ҳама чизи дигар ҳам. моҳ дубора паси абрҳо паноҳ гашту маро дар зулмот танҳо гузошт. ман миёни маргу мамот монда, ҳама чиз бароям бефарқ буд. тадриҷан карахти гузашта дарди ҷонкоҳ фарогирам шуд. мавҷи дард хурӯшида сарам ғуввос мезад. ҳама ҷисмам мисли оташ месӯхт. пас чун ҳайвони захм хӯрда ба улоз даромадам. аз афташ беҳуш гаштам. ҳине бедор шудам, эзорҳоям тар буданд. аз онҳо бӯи нофорами пешоб меомад. тамоми вуҷудам ғиҷероз занон дард мекард. худовандро илтиҷо доштам, то амонаташро ситонад ё бароям шароб диҳад. ин дам наздикшавии қадамҳоро ҳис кардам. дилам сахт ба тапиш даромад. ин кист? писарбачаи кӯчагӣ? ғоратгар ё одамкуш? лек андешидам. чаро тарсам? бо чунин ҳол аз ин бад шуданаш гумон аст. аз торикӣ дарвеши болобаланди хароб намудор гардид. наздам ба зону нишаст ва ёрӣ расонд ман ҳам нишинам. вай худро Шамси Табрезӣ муаррифӣ кард ва пурсид, ки чӣ ном дорам. Сулаймони Майзада аз куния ба хизмат омода аст. изҳор доштам ва дандони шикастаамро туф кардам. аз шиносоӣ бо ту шодам. ту саропо оғуштаи хунӣ? гӯён Шамс аз чеҳраам хунро тоза дошт ва хун на танҳо аз берун, ҳамчунин аз ботин ҳам мечакад. бо ин суханон ӯ аз ҷайб зарфи нуқрагинеро берун овард. ҷароҳатҳоятро молида мон. як одами нек дар Бағдод ба ман дода буд, лек ҳозир аз ман дида бештар ба ту лозим. аммо ту бояд донӣ, ки ҷароҳати ботинат нисбати берунат чуқуртар аст ва он туро аз ҳама бештар азият медиҳад. ҳамчунин огоҳ месозад, ки дар ботинат офаридгор аст. ташаккур. аз некии дарвеш мутаассир гашта ғурунгидам ман. ин миршаб. ӯ маро сахт гуфт, ки ба ин меарзам. ҳамин ки ин суханҳоро ба ёд доштам, оҳанги гирияи тифлона ва хоҳиши бетоқатона, ки мебоист касе оромам созаду тасаллиям бахшад ва дар гуфторам ҳувайдо буд, худи маро ба ҳайрат андохт. Шамси Табрезӣ сарҷунбуд. онҳо ба ин ҳақ надоштанд. ҳар як инсон поксириштии худро меҷӯяд. чунин дастурист. мо бо тимсол ва монанди ӯ офарида шудаем. лек ба ҳар ҳол моро гуногун ва фарқкунанда офаридаанд. ду одами ба ҳам монанд мавҷуд нест. ду дил бо тапиши як хела вуҷуд надорад. агар худованд мехост, ки одамон якхела бошанд, ӯ ҳамаро яксон халқ мекард. аз ин хотир беэҳтиромӣ нисбати афроди гуногун ва ба дигарон бор намудани андешаҳои хеш ҳамин тавр беэҳтиромӣ нисбати муъҷизаи офаридгор аст. суханҳои хеле гуворо, гуфтам ман ва ба ҳайрат афтодам, ки якбора овозам барқарор шуд. магар суфиён нисбати худованд боре ҳам шак намеоранд? Шамс беҳолона табассум кард. албатта мешавад, лек дар шак чизе баде нест. ин гувоҳ аз он аст, инсон зинда асту
ҳақиқати хешро меҷӯяд. ӯ қариб маткашон гап мезад. гӯё машғули китобхонист. иловатан инсон дар як лаҳза эътиқодманд нахоҳад шуд. ӯ гумон дорад эътиқодманд аст. пас он дар ҳаёташ ҳодисае рух медиҳад, ки ӯ боз беэътиқод мегардад. боз ба эътиқод баргашта ва боз онро аз даст медиҳад ва ғайра. то даме дарки муайяни ҳаётро ноил нашавем, калавида меистем, вагарна дигар илоҷи пеш рафтан нест. лек бо ҳар қадами нав мо наздик мешавем ба ҳақиқат. агар масеҳро мешунид, маслиҳат медод, ки забонатро сар надиҳӣ. гуфтам ман. ба пиндори ӯ на ҳар гуна сухан писанди гӯши бегонагон аст. чӣ илоҷ? ӯ низ ба таври худ ҳақ аст. бо ханда посух дод Шамс ва ба по рост шуд. бархез, то ба манзилат гусел мекунам. боз ба захмҳои ту машғул шудан лозим. каме хоб карданат ҳам зарар надорад. ва ёрӣ расонд. аз ҷо бархезам. лек ман роҳ гашта наметавонистам. пас дарвеш зарраи таҳаммул накарда маро ба пушт гирифт ва ба роҳ даромад. гӯё вазне надошта бошам. огоҳ мекунам, баданам бӯи бад дорад. шармкунон ғурунгидам. ҳеҷ гап не, Сулаймон, парво накун. гӯё пешоб, хун ва бӯи бадро эҳсос надошта бошад. дарвеш бо кӯчаҳои танги Куния миёни иморатҳои кулбаҳо, ки ғарқи хоб буданд, маро кашола дошт. танҳо сагон аз паси табораи боғот бо исрор аккос доштанд. муносибат бо шароб дар назми тасаввуф доим мароқамро ба худ ҷалб дорад, изҳор доштам ман. васфи шароб аз ҷониби суфиён дар кадом мафҳум аст? воқеӣ ё маҷозӣ? фарқаш чӣ дӯстам? пеш аз он ки назди манзилам маро ба замин гузорад, ба ҷои посух пурсид Шамс. дастурест, ки инро шарҳ медиҳад. вақте бо имони парҳезгор вориди майхона мегардад, пас майхона барояш ба ибодатгоҳ табдил меёбад. ҳангоме ба ибодатгоҳ май зада медарояд, ибодатгоҳ ба майхона табдил меёбад. дар ҳамаи корҳои мо муҳим он аст, ки дар ботинамон чӣ нуҳуфтааст. суфиён одамонро бо намуди зоҳирӣ баҳо намедиҳанд. вақте суфӣ ба касе бингарад, чашмонашро мепӯшад, лек чашми сеюмашро мекушояд. чашме ки мебинад дар ботин чӣ аст. пас аз рӯзи тӯлонӣ ва шаби душвор ҳине дар хона танҳо мондам. дар бораи воқеоти рухдода ба андеша фурӯ рафтам. вазъам хеле бад буд, лек дар ботин шодии рӯҳафзоро эҳсос намудам. лаҳзаи ин ҳолатро даст гирифтам, қарор додам раҳояш насозам. дарк намудам худованд мавҷуд аст ва ӯ маро дӯст медорад. аҷиб, дардро ҳис надоштам, ҳарчанд тамоми авзоямро сахт куфта буданд. Элла, Нортгемптон, 30 июни соли 2008. беихтиёр ба сурудҳои аз соҳил тавассути тирезаи кушода расида, шавқуни мошинҳои пур аз донишҷӯёни аллакай дар офтоб сӯхта, Элла ба ҷавонони бепарво назоракунон дар майна рӯйдодҳои вақтҳои охирро тагурӯҳ кард. аввалан ӯ сагашро дар ошхона мурда дарёфт ва ҳарчанд борҳо ба худ мегуфт, ки ба ин омода бояд шуд, ӯ на танҳо андӯҳи зиёдро дарк, ҳамчунин эҳсоси танҳоӣ ва беҳимоятиро пайхаз кард. гӯё сагашро аз даст дода бо олами атроф тани танҳо мондааст. баъдан ӯ огаҳӣ ёфт, ки Орли гирифтори бемории булимия, яъне азияти гушнагӣ кашидан аст ва аҳли синф аз ин ҳолаш огоҳанд. Элла худро то ҳадде гунаҳгор шумурд, ки наздикии хешро бо духтари хурдӣ ва зиракии модаронаашро зери шубҳа кашид. ҳисси гунаҳкориро бори нахуст дарк надошт, аммо нобоварӣ ба худ чун модар бори аввал рух дод.
айни замон Элла бо Азиз Зезахара ҳар рӯз чанд маротиба паёмҳои электронӣ ба якдигар мефиристоданд. гоҳо 2-3, гоҳо то 5 то дар як рӯз паёмҳо интиқол меёфт. Элла аз ҳар хусус менавишт. аҷиб ки ӯ дарҳол посух медод. чӣ тавр Азиз барои ин вақт меёфт? ӯ ба зудӣ одат намуд ки бо Азиз доимо мукотиба дошта бошад. ҳар лаҳзаи қулай почтаашро дида мебаромад. пеш аз ҳама субҳгоҳон, пасон баъди наҳор, баъди сайру гашти пагоҳи рӯзӣ ва ҳангоми омодасозии хӯроки нисфи рӯзӣ ҳатто ба интернет қаҳвахона давида даромада. ҳатто пеш аз ҳама субҳгоҳон, пасон баъди наҳор, баъди сайру гашти пагоҳи рӯзӣ ва ҳангоми омодасозии хӯроки нимрӯзӣ ҳатто ба интернет қаҳвахона давида медаромад. ҳатто ҳангоми тамошои ҷаҳоннамо дар машғулиятҳои маҳлифи таомпазӣ тариқи телефон бо дугонаҳо гуфтугӯ намудан ё гӯш додан ба ҳарзагӯиҳои дугоникҳояш, ӯ доимо болои зонуҳояш ноутбукро нигоҳ медошт. ине ки паёми нав аз Азиз ба назар намерасид, пешинаҳоро дубора мутолиа мекард ва ҳар гоҳ номаи нав ба чашмаш бармехӯрд. шодии хешро дошта натавониста табассуми шармгин дар лабонаш гул мекард. чандон вақти зиёд нашуд ки Элла дарк намояд. ҳаёти як марому оромаш дар гузашта мемонад. дар ҳаёти ӯ сиру муаммо падид омад ва ин барояш писанд буд. Азиз аз зумраи нафароне набуд ки бо андаке қаноат намояд. нафароне ки бо амри дил амал надоштаю қалбро баҳри муҳаббат вона мекарданд ва аз пасаш чун офтобпараст аз қафои офтоб намешуданд, барояш ба таври воқеӣ зинда набуданд. ба сари Элла андеша меомад ки ӯ низ ба рӯйхати ашёҳои зинда ворид нест. Азиз дар бораи обу ҳаво, филми охирин бор дидааш ҳарфе наменавишт. ӯ дар хусуси ашёҳои боз ҳам муҳимтар менавишт: оиди ҳаёт, марг ва албатта муҳаббат. Элла одат накарда буд ки ҳиссиёти хешро рӯи рост баён созад. дар ҳоли ҳамсӯҳбат чандон шинос набуд. лек шояд барояш маҳз ношиносе лозим буд ки билохира ҳама гуфтанӣ ва дарду аламҳои дар ботинаш ғоншударо баён созад. тавре Элла мепиндошт, агар дар номаҳо чизе монанди ишқбозӣ баён гардад, ин дарди бахайр аст. чаро маҷозан ишқбозӣ набояд кард? маҳз тавассути номанависӣ Элла умед дошт каме шаъну эътибори худро ки давоми оиладорӣ куллан аз даст дода буд баргардонад. Азиз аз ҷумлаи мардоне буд ки занҳо ӯро дӯст доштаву эҳтиромро нисбати хеш аз даст нахоҳанд дод. ӯ ҳам шояд чизе мақбуле дарёфт ки бо зани амрикоии миёнсол таваҷҷӯҳ зоҳир намуда буд. фазои интернет имкони ишқбозиро муҳайё карда кас худро бегуноҳ мепиндошт. ин ба Элла хеле писанд буд, зеро ӯ бе ин ҳам хешро гунаҳгор мешумурд ва ба моҷароҳое метавон афзуд ки ҳеҷ гуна хатар эҳсос намекардид. чизе Элла бисёр мехост, зеро ҳаргиз ба моҷароҳо наафтода буд. ин гӯё самари маъншуда, лек бехавф буд. эҳтимолан мактубҳои маҳрамононаи зани шавҳардор, модари 3 фарзандро ба марди бегона мумкин ширк шумурд. лек бо назардошти табиати ғайри шавҳонии ин муносибатҳо, Элла хулоса баровард ки ин ширки ширин аст. Элла, Нортгемптон, 5 июни соли 2008. азизи меҳрубони ман, дар яке аз номаҳоятон нигошта будед ғояи назорати оқилонаи рӯзгори хеш то ҳадди саҳеҳ мисли сайи назорати уқёнус аз ҷониби моҳиест ки дар он шино дорад. оиди ибораи зер зиёд андеша доштам. андеша дар бораи худшиносӣ аз натиҷаҳои бардуруғ ва ноумедиҳо замоне маншаъ гирифтааст ки аз интизориҳои мо
умедвор шудан нашояд. лек бояд иқрор шавам. назораи ҳаёт бароям писанд аст. ба ҳар ҳол чунин мепиндоранд нафароне ки маро хуб мешиносанд. то вақтҳои охир модари бағоят ҷиддӣ будам. ман бисёр шартҳои худро доштам ва бовар кунед, онҳо чун шартҳои суфиёна чандон хушоянд нестанд ва ба касе гузашт надоштам. боре духтари калониам барои он айбдорам намуд, ки ба ҳаёти шахсии онҳо аз ҳад зиёд дахл кардаю ҳама гуна майлу хоҳиши пурнуқсонаашонро зери назора гирифтаам. суруди чизе шавад шудан гирадро дар ёд доред? ба назарам он суруд ҳаргиз писандам набуд, зеро бо самти маҷро шино кардан хоси ман нест. бароям маълум шуд, ки шумо инсони баимонед. ман бошам баръакс. ҳарчанд чун қоида мо аҳли оила ҳар рӯзи шанберо ҷашн мегирем, лек ёд надорам дафъаи охир кай машғули ибодат шудаам. не, ба ёдам расид. 2 рӯз пеш дар ошхона ҳангоми таомпазӣ. ба фикрам ин ба ҳисоб нест, зеро ба ҷои ибодат бештар шикоят буд. барвақт ҳанӯз дар коллеҷ саргарми адиёни шарқӣ будам. дар хусуси бутпарастӣ маводи зиёдро омӯхта будам. ҳатто бо як дугонаам ният доштем дар дайри ҳиндувон моҳеро пушти сар намоем. лек ин саргармӣ тӯлонӣ набуд. ҳарчанд ин ҳама маро қангез менамуд, аммо аз нуқтаи ҳаёти имрӯз номақбул аст. аз он замон нуқтаи назарамро тағйир надодаам. умед дорам, ки муносибатам нисбати дин боиси озурдахотирии шумо нахоҳад шуд. хоҳиш ба ин чун ошкоргӯии нафаре нигаред, ки нисбататон бепарво нест. бо арзи эҳтиром, эллаи шумо. ҷонакам Элла, номаи шумо маро дар Амстердам ҳине дарёфт, ки нияти сафар ба Малавӣ доштам. ба ман супориш шудааст, ки сокинони деҳотро, ки он ҷо бемории масунияти бадан яъне спид авҷ гирифтаю тифлон бештар ятиман аксбардорӣ намоям. агар ҳодисае рух надиҳад, пас аз 4 рӯз бармегардам. пас он мебинем. оё метавонам инро ба тарзи назорат созам? ҳаргиз не. аммо мекӯшам илоҷе карда он ҷо ба интернет роҳ ёбам, то ин ки аллакай пагоҳ дар алоқа бошам. боқимонда дар ҳукми ман нест. тасаввуфро ҷузъи 5 холигӣ меҳисобанд. ҷузъи муқаддаси назоратнашавандаю шаҳр наёбанда, ки барои мо нафарони хокӣ нофаҳмост. лек пайваста онро дарк месозем. ман ба бефаъолиятӣ бовар надорам. агар зери он вожа шумо бекорагии мутлақ ва набудани рағбати ҷиддиро ба ҳаёт фаҳмида бошед. лек эҳтиром доштан ба ҷузъи 5 бовар дорам. ба назарам ҳамаи мо бо худованд шартнома мебандем. ба ҳар ҳол ман чунин кардаам. чун суфӣ ба пайроҳаи тасаввуф қадам ниҳода, ба худованд ваъда додам то ҷои имкон даст медиҳам корҳои хайрро анҷом диҳам. дарк намудам дар ҳаёт чизҳое мавҷуд аст, ки ба фаҳмишам даст норасанд. бароям ҷузъе аз ашёҳо, лаҳзаҳо намоён буда, лек тамоми матлаб ба сарам намеғунҷад. ҳамин тавр шумо маро одами диндор меҳисобед. дар асл ин тавр нест. ман рӯҳониям. ин бошад чизи дигар аст. диндорӣ ва рӯҳонӣ чизҳои тамоман гуногун маҳсуб меёбанд ва гумон дорам тафовут байнашон то ба ин ҳад зиёд набуд. чун дар рӯзҳои мо ба олами атроф нигариста доимо ба душворӣ меафтам. аз як тараф ба озодӣ ва ҳукми шахсият бар болои ашёҳо новобаста ба худованд бовар дорем. ҳукуматдорон ва ҷомеа, бахусус одамон бештар дар худ маҳдуд шуда, олам тораф манфиатҷӯ мегардад. аз ҷониби дигар маънавияти одамӣ тораф меафзояд. аз ҷониби дигар одамият дар маҷмӯъ тораф рӯҳонӣ мегардад.
муддати тӯлонӣ зиста ба ақл такя доштем. акнун ба ҳадде расидем, ки мебоист ҳудудҳои онро дарк намоем. дар даврони мо ва замони асри миёнагӣ таркиши маънавиёт мушоҳида мегардад. то рафт мардумони зиёд дар ғарб сай доранд фазои ботиниро дар рӯзгори пурташвиши хеш баҳри маънавиёт ҷудо созанд. ҳарчанд ниятҳояшон нек аст, лек воситаҳои амалисозии онҳо чандон қобили қабул нест. маънавиёт иловаи нав барои таоми кӯҳна маҳсуб намеёбад. ин чизе нест, ки дар он дигаргуниҳои ҷиддӣ ворид накарда ба рӯзгорамон илова намоем. медонам шумо пухтанро меписандед, аммо бароятон маълум аст, ки Шамс гуфта буд: гӯё олам ҳамранги деги калонест ва дар он як чизи бузург пухта мешавад. айни ҳол бароямон ошкор нест, ки дар он маҳз чӣ пухта мешавад. лек ҳамаи кирдору амалҳоямон, ҳиссиёту андешаҳоямон ба ин таом омехта мегардад ва мо бояд пурсем, ки ба ин дег чӣ илова мекунем? мабодо хафагӣ, қаҳру ғазаб, бераҳмии хешро он ҷо андозем, ё ба он дег меҳру муҳаббат, шафқату хушояндӣ ва ҳамбастагиро илова намоем? хуш, дар нисбати шумо чӣ, эле меҳрубон? ба назаратон ба хурдание, ки инсоният омода дорад, шумо чӣ илова хоҳед кард? ҳине дар бораатон фикр мекунам, пас худам ба он табассуми хеле фарроғ ҳамроҳ месозам. бо ҳисси муҳаббат, азиз.